салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. ҳозир шаварам аз магазин омадам, барои хонаи камтар харид карда овардам. ҳозир мебинем кани чӣ харидиям. мандарин харид кардиям. Инҷода бошад картошка, пиёз, кетчуп. инҷода бошад попкорн ва ирискати буда карамелкати. мо обычно попкорни задани пачка ҳаст, ҳамхалиаша мегирем, дар микроволновка мемонем, тайёр мешавад. ин карат ин халаша хайда овардиам барои сино тамошо карда хӯрдан беҳад нағзаста мешудко. инҷода фрукт-масив, инҷода помидор будирин, хурмо, хурмои мулоимако, ҳозиро михал хурмои фруктесиям, хурмои сахтак ва фикрам ки уқа нест, ва семечка, йогурт барои микаи, михал чизо харид карда овардиам. ҳозир акнун ҷобаҷо мекунам духтаро. баъд бояд мо МФЦ равем, яъне МВД бояд равем барои заграни бачаҷонам. бо ман бошед, ман шумоя ҳамроҳ мегирам. як ҷоя рафта мебием. ана михал дӯстонам, имрӯза хариди мо гӯем. акнун ҷобаҷо мекунам. бо ман бошед дӯстонам, влоги ман давом дорад. духтаро, мо ҳозир омадем МФЦ, хубтараш МВД омадем барои заграни бачаи майда ки ма получат кардан. дина сообщение омад ки тайёр шудааст, гуфта биёед гиред. ҳаминқадар жуда доштем ки кай тайёр мешавад гуфта. ҳамихел фақат госуслуга даромада хабар гирифта месодам. дина ҳамихел неожиданно яке хабар омад ки загран тайёр шудагӣ аст. ай хурсандира ростӣ, намедонам чӣ хел кушоям госуслуга ки бинем. ҳамихел хай дидем ки соати 2:40 сообщение омад. мо успед накардем омада гирифтанда. ана имрӯз омадем, ҳозир мегирем. духтарона загранпаспорти майдачамонам моям получат кардем. дар сурат хай он қадар хушрӯ омадагӣ нест. хай кӯдаки майда ҳамин қадар сураташ мегиранд. ҳозир акнун мо меравем хона. духтаро, ҳозир мо аз госуслуга баромадем. хостам ки ҳамин берунои камтар сиёмка кунам барои шумо. ҳамихел ҳама ҷо аллакай барго рехтиянд, дарахтон хел холӣ шудиянд. берун он қадар хунук нест имрӯз, ҳаво нағз. ҳозир акнун мо меравем. михел мошинда шиштем, ба мошин омадем. инҷода госуслуга он қадар мода наздик нест, камтарак мода дуртаракай. гӯем агар пиёда биёем мумкин ки ним соат як соата михел расӣ. михел қин аст хати кӯдако, барои мо мошинкати омадем. дарав мегирем гуфтем, меравем хона. ҳозир акнун рафтестем. духтаро, ҳозир мо дар даруни мошин. инҷода бинед дар пеши торговый центр хел ёлка аллакай кушодиянд, соз кардиянд, чихел ёлкаи хушрӯ. мо инҷода ждат кардистем. шаварам нарафтан, ҳамин магазинда кор доштиянд. ҳозир мо инҷа ждат дорем кати кӯдако дар даруни мошине. хостам ки ҳамин ёлкая дар шумо нишон диҳам. аллакай соли нав қариб омада истодааст. ҳама ҷоям хел хушрӯ кардистиянд. ҳозир акнун мо меравем хона. асоатсай моя ховаш бурдай. ҳамихел духтаро, мо заграна гирифта омадем хона. чӣ қадр гуфтам ки мо хела интизор будем ки кай тайёр мешавад. амин дина сообщение омад ки тайёр шудагӣ гуфта. 2 моҳ шуд мо супордагӣ ҳастем. амин рӯз тайёр шудааст. ҳамихел гирифта омадем. мо ина через госуслуга супоридем. ҳамихел супорданӣ бошад, загран гирифтанӣ бошад, через госуслуга супоред, ҳам арзонтар месупоред, ҳам осонтарак аст супориданаш. ҳамин мобайнда карантин шуд. барои ҳамин 2 моҳда тайёр шудаи мо бояд 1 моҳда тайёр мешуд. кӯдаки майда ада дарав тайёр мекунанд. ай микаи мо 1 моҳда тайёр шудагӣ буд. ин ки карантин буд мобайнда, ҳамихел дарчи корои загранпаспорта тайёр карданаша надида буданд, приостановлена кардагӣ буданша. баъд карантин тамом шуд, мо фарёд карданд ки биёй сурат гиред. рафтем сурат гирифтем.
бо ҳамин хел 1 ҳафтаву 2 рӯзи дигар ждат кардем. Ҳамин дина сообщение омада ки тайёр шудагиай биёед загранпаспортона гиред. ҳамин хел хурсанд дина ҳамин хел дидем хурсанд успед накардем то соатҳои 2 кор мекардааст. мудда 2:46 сообщение омад. ана имрӯз то соати 2 кор мекард. имрӯз саҳар кази соатҳои 10 буд. ҳамин хел гирифта овардем. акнун ба наздики якта хушхабар мешавад. иншаллоҳ беҳад хурсанд мешавем. мо ба шумо ҳам мегӯям хушхабарро интизор бошед духтаро. беҳад интизорем мо ҳам худамонам. акнун ҳозир ина гирифта мемонему баъд аз думи қафои кориборамон мешавем. ҳамин хел духтаро роҳи осонаша чӣ хеле гуфтам ба госуслуга споридек. моина агар ки спори рафи дар ҷояш 2500 ба фикрам. моина через вай споридем госуслуга скидка қати 1750 рубл пулаша споридем. ҳам осон ҳамаи намераи документоя намебариу ҳамин хел через авай меспорӣ ҳамаша туғрӣ мекунӣ ва ё қабул мекунанд. ягон хатои шавад бо сообщение мебиёд ки авайша иҷоша исоҳ кун гуфта. ҳамин хел хай дар муддати 2 моҳи интизориамон наканиста ҳамин загранпаспорта мо ҳам гирифтем. метавонед ки табрик кунед духтаро. духтаро ҳозир ман барои апета стейк тайёр кардистам. акун ман қадар тайёр кардани стейка намедонам чӣ хеле аст. ягон бор тайёр кардагӣ нестам ва сковородкае ки барои стейк аст мухаллит надорему. обичный сковородка кати ҳозир тайёр мекунам. ноя гирифтам гӯшти гова чӣ хеле мебинед ҳамин хел майда кардаму мариноват кардам бо сои соус намак ҳар хел приправаҳо кати. баъд ҳамин хел сковородката аввал камтар жаричон мекунам мепазам шона камтара ки пухта баъд мегирам дар духовка мемонам бо дарши дар духовка мепазам. намедонам аку чӣ хел меомада бошад. умедворам ки хушрӯ ба мазза мебиёяд. аку мариновата ҳамин хел намондам на истоду мин дар авак мариноват кардаму пухтестам шона. михел духтаро ҳозир михел як тарафаш сурх шудак бо ин тарафаша сурх кардистам. баъд ки михел камтар сурх шуд чӣ хеле мебинед об баровардак қати ҳамин сои соус якҷоя шуд. ҳозир акнун дар духовка мемонам. духтаро ҳозир дар духовка мондум михел камтар об андохтум шак. ана дӯстони азиз стейкои моям тайёр шуданд. бинед чӣ хел сочни хушбу омаданд сурхаке ба мазза. ҳозир акнун мебардорам мехӯрем ва мечашем. ана духтаро ман стейкоям хел бардоштам талерка хел оро додам бо помидору бодиринг ҷада пиёз. ҳозир акнун шишта обед мекунем барои мо иштиёи том. духтаро шумоям хурдеста бошад ба шумоям иштиёи том. анам хел мисли мо тайёр кунед. агар ки хел стейк тайёркунак надошта бошед беҳад хушрӯ мебиёяд. хай дӯстони азизам то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед.